Kısa durumda kilori, burada kısa durumda. Kida partomina çand minuta kapsa. Ya minuta çıkıyor. Мардуми тоҷик 300 нафар зиёдай дар кӯча мондагианд дар аэропорти Жуковский. Раҳшуну метан. Ҳама тоҷико ҷамъше, рост мегам, ҳама тоҷико ҷамъше. Ба худо ҳуйтон бекар. Хеле куд, ина воше. Аба чай ҳама کاسه تاجیکستان شنبه میگه اما اینجا بیایم به تاجیکستان بیا ҳама язапсиям Не, кадесам, кадесам. айсар бикиш язапсиям така се чор кас гап зане не якумиш ма гап мезанам ин мақсад ин аст пасос фақат пуна утра намегирам شنبه بیا تو شنبه شنبه اومدیم Мардуми тоҷика бин дар азобай 300 нафар зиёдай. Чанд кас ин парафот? Язор чанд кас? пасос фақат телефон прямой телефон Жуковский аэропорт Жуковский Москва бигирем бачо ҳама касанро тақсим кунем бигирем ютуб ҳама ҷо дар партония чизи ҳама шавар дорем